من هیچ ندیدم شدی یک دختر تو ابد ادامه کنه. دختران بد نیستن. آخه نامرد پیدا میشوه زود ادام خودش میافتانش. زود باور میکنه. باور کنین دخترها بد نیستن. فقط در حیات شکست میخورن. اگر مرد مردک شوه زن به خلاف نیست. این همه گناه شما های. خب نمیدونم کلونی майдаи ҳамат модарин абҳад мегум ҳурматат мекунам. зинда бошӣ, суханои беҳтарин ша гуфтӣ. лекин як чиро бугум та апаҷон ки ман против видео кардани ам нестам, видео кардани ам набудам. Просто ака давоми сухани тара ман хостам давом тиям. хеле ки апаҷон шумо гуфтан ки мардо гунаҳгоранд, мардум мард нестанд. медонам ки ҳама марда дар назар надорию, неке як чиро фаромӯш накун апаҷон ки марда мард мекуна, зан мекуна, марда номард мекуна, зан мекуна. ҳама коре ки мард дар сари зан мекуна вобаста ай ҳаму худи ҳаму занака. мегӯй ки апаҷон я ҳаёт то абадӣ то охири умр занак ғам мехӯрад, занак азоб мекашад. мақсади гапа охир апаҷон ҳами занак телефона чо мекунад? телефони айфон нав мерояд дар дасти занак. мардак нест дар дасти занако, дар дасти духтаро. духтаро ки мактаби миёна мехонанд, институт мехонанд. телефон ҳамун духтар, ҳамун зан агар худша ҳурмат куна, худша қапида бутона, шавҳара ҳурмат куна, ман боварӣ надорам ки бе ҳичи ҳамин шавҳар, ҳамин мард, ҳамин занака мақсад азотия. охир ҳозир нигаҳ мекунӣ синфи даҳай ташкилӣ дай. ташкилӣ киҷода наврӯзӣ ё соли нав. қатъи ҳамсинфош, духтари ёш ё дар баромадҳои донишгоҳ ё студент мешава, нигаҳ мекунӣ дар қадди кӯча қатъи ҳамкуршай, қатъи вай рафиқшай дасти ба даст падушка када гаштестиям. ё дар туё мераван рақс мекунам. ҳозир телефон бисёр шидагия. сиёмкашон мекунанд, дар интернет рафтестиям. худшон ҳамин духтаро худшон сиёмка мекунанд, дар интернет рафтестиям. бачаҳоро гунаҳгор мекунем. бечора бачаҳо меоянд дар Россия дар хунукӣ азоб кашида ба як орзу умеде ки барам зан бигирам. охир мерем қалинга ай паталок меқапем. бечораи бача дигар чӣ кор кунад? бо мехеза меояд Россия. хай мегирад ба пули қиматам ба азоб мегирад. занака меорад. охир занаке ки дар хонаи шавҳар телефона чо мекунад? дар хонаи шавҳар бо телефон қатъи ҳамсинф гап мезанад, қатъи ҳамкурс гап мезанад. о интернет медрояд. о занак шудор интернета чо мекунад? нитолка шудор вообще там духтари ёш интернета чо мекунад? шавҳар мекунад, ба хонаи шавҳар меояд. бача ба орзу умед, зан гирифтам зиндагӣ, ҳама сад қоидавӣ. озанша дар интернет мебинам. дар давраи ёшиш, дар ташкилие ки кадаба дар ёшиш дар интернет мебинам. бо ҳамроҳи ҳамсинфаш дасти ба даст мебинам. дар тикток мебинаш. кадом мардаке ки занша дар интернет дидагӣ, дар тикток дидагӣ бо зиндагӣ кунад? виҷдонаш мебардорад? апаҷон хита дар ҷои ҳамин мардако як бор тасаввур кун. бовар кун ҳозир ҳамин духтаро ё шавҳар мекунанд, меоянд тоқати хонаи хисру хуштомана истоданашам надоранд. барое ки вай дар духтариш телефон ба даст гашт, кӯча гашт, донишгоҳа хон гашт. донишгоҳа бихонанд, намегем нахонанд. ҷавоно бихонанд. ҷавоно пешравии ҷомеаянд.
ҳеҷ ка нагуфтае нахонанд. неки риоя кунанд, ояндашонам фикр кунанд. нигаҳ мекунӣ духтариёш дар калян, нигаҳ мекунӣ дар живои музика меган, живои дискотека меган, ҳамин интернету да инстаграмда пурра. ту духтари ёш чӣ ба ту ояндата фикр намекунӣ ки суратта мегирӣ дар инстаграм мепартоӣ, дар тикток мепартоӣ. пад шавҳар мекунӣ, фикр намекунӣ ки шавҳари ма дар ҳамин инстаграм сурати маро мебинад. қатъи ҳамсинфши, қатъи ҳамкурши. япаҷону мегӯяд ки гуноҳ ҳама ай бачаҳо мешавад, ай мардум мешавад. ман боварӣ дорум, 100% боварӣ дорум ки духтаре ки агар сари хам бошад, телефон ба даст набошад, интернетбоз набошад, кӯчагард набошад, шавгард набошад, кальянгард набошад, ташкилигард набошад, бо сатр бошад, бо ҳиҷоб бошад, бовар кун апаҷон, боварӣ надорум ки ӯ мардаке ки ӯ бачае ки ҳамин хел духтара зан накунад. бовар кун болои дасташ мекунад. ман намегӯям бачаҳо гунаҳгор нестанд, бачаҳоям гунаҳгор ҳастанд. духтарҳоро гунаҳгор намекунам. бачаҳоям ҳастанд ҳамин табақае ки ба қадри занон намерасанд. лекин ман фикр мекунам ки бачае ки бераҳа мешавад, бачае ки арӯсбоз мешавад, бачае ки мақсад ба кальяну вай меравад, и ҳамаш вобастаи ҳамин зан мекунад. ҳамаш вобастаи зан мекунад. барое ки зан метавонад шавҳара одам кунад. кадом зан? ҳамун зани мефаҳмидагӣ, ҳамун зани ба имон, ҳамун зане ки ба худо наздик аст. ау занои не ки интернет доранд, дар интернет мебинишон, блогеранд. ту зан, ту худат чӣ ва блогерӣ чӣ? ту бишин дар хона тарбия кун. майлаш кор мекунӣ берунда, кор кун, сари хам бара биё. барои ҳамин апаҷони ман мардаку ҳамаш яхе нестанд, бачаҳо ҳамаш яхе нестанд. зан вафодор боша, мардак боварӣ дорам ки то абад вафодор мемонад. бале, боварӣ дорам ки то абад зани хонашина, зани сархама бовар кун, ягон мардак ӯро сари раҳ намекунад, занаш мекунад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.